Салом алейкум мардуми. Алейкум ҳамаи подписчико. Мана ман аз Краснодар шаб омадам. Бале. Ба такси худашон гирифта. Полный билет, милет, духтур ҳамаш законно гузаштед. Мана агар Худо хоҳад насиб бошад, иншааллоҳ сафар ба ватан. Жуковский Хуҷанд. О, Худо Рости хоҳад. Бародар занг зад ки картаам надоштаи барои духтурспорӣ бо билет гирифтан дар вокзал фуромада буд, гирифтем шаб барои подписчико, барои мардуми ғариб, барои ҳамаи ҳамватанон. То ба чашм набинам бовар намекунам. О, албатта ки намебинанд бовар намекунанд, лекин мебинӣ ба бовар мекунед. Лекин ман 100% бовар кардам, мисол мана билет, милет аз духтур ҳамаш законно. Мана Худо хоҳад. Спорда 2 соата тайёр шуд, 2750 рубл, ягон ҷои қиндиш неста. Не, не, не. Шумо дар роҳи сафед, акаҷон. Шумо бам барори кор, бародар, раҳмати калон. Гап нест, акаҷон, боше. Лайка бала подкаст шакед. Гап нест. Бародарои аҳли ислом. Бале. Рости қатъи бародаро дар аэропорти Жуковский, ина ҷои духтурспориш, ҳами метрои аэропорти майдака, ягон ҷои қиндӣ надора. Анкетара пур мекунед, 2 соата тайёр мешавад, 2750 рубл. Салом алейкум, ако, ҳаматон. Хел ки ҷо гирифтаги билет, ака? Душанбе. Душанбе, Жуковский Душанбе, 8 сар мешавад. Чанд қа, ака? 13 000. 13 000 чанд қа пеш? Рӯзи чорум числа. Чорум числа. Худо чистам Душанбе, ака. Хай бародар ра Хуҷанд гирифтагем. Камтар наздиктар шид, камтар қимат гирифтем. Мешава, ҳар хел мешава, ака. Мешава ҳолате ки 13 та мешава, 17 та мешава, 15 та. Як рӯза ки ҷо гирифтагӣ, чанд қа гирифтагӣ, ака? 6900. 6900 беҳтарин, хай далчи. Ягон ҷои қина надора, кан билета мегирим, мера хай аки Абдулло ҷабу ягон чиз нафаҳмидем, мепурсем. Гап нест, ака. Братани хона шери нара. Раҳмат, ака. Подписчико ягон чи намегӯӣ? Подписчико дастгирӣ. Саломат бошед, бародаро.